салом дӯстон, видеои мазкур барои шахсоне мебошад ки мехоҳанд дар ширкати атоми шурӯъ ба кор кунанд ё аллакай номнавис шуданд, вале намедонанд зинаи баъди чист, яъне чӣ гуна корро оғоз кунанд, структура ва гурӯҳи худро ташкил диҳанд ва музди маош гиранд. Зинаи аввал ин регистратсия, яъне номнавис шудан мебошад. Шумо мустақилона наметавонед регистратсия шавед. Барои ин ба шумо спонсор, яъне шахси дар болои шумо истода, бояд шуморо номнавис кунад. баъд аз номнавис шудан ба шумо ID ва парол медиҳанд. Шумо барномаи Atomi Mobileро дар телефони худ насб мекунед ва ба дохили барнома медароед. дар барнома метавонед маҳсулотҳои Atomiро дида бароед, бо онҳо шинос шавед ва ба худ фармоиш диҳед. баъд аз регистратсия, яъне номнавис шудан, шумо 6 моҳ вақт доред то маҳсулот харидорӣ кунед ба маблағи 1500 рубл, яъне 200 сомонӣ. агар шумо хоҳед ки ҳамчун харидор не, балки аз ширкат пул кор кунед, шумо зинаи дуюми корро шурӯъ мекунед. дар зинаи дуюм шумо ба ду дӯсти худ корро мефаҳмонед ва ба кор онҳоро даъват мекунед. як нафарро дар тарафи чап ва нафари дигарро дар тарафи рости худ номнавис мекунед. нафари сеюм ва чоруме ки шумо мехоҳед дар гурӯҳи худ номнавис кунед, наметавонед дар шохаи сеюм номнавис кунед. барнома ба шумо фақат ду шоха медиҳад ва ҳамаи одамоне ки шумо дар зери худ мехоҳед номнавис кунед, дар ана ҳамин ду шоха регистратсия мекунед. баъд аз он ки регистратсия шудед ва ду дӯсти худро дар зери худ регистратсия кардед,